нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. бачо чистона биёе ҳамисоа чанба тере мебара бачо чистона биёе ман чипси хурдесум ё лес бачо чистона бикоe биёе ихтара кадом корша ҳуч кардан метоне нозша ё қалинша бачо чистона биёе куртова ба фатир мекунам ё ба хиле фаҳмидан ҳама чистон гӯшида чистона биёе падари чистон кия бачо чистона биёе тарбуз канона ё кулби ба мазая чистона биёе дар таги мос борон занеса ё бад бачо чистона биёе мияги хондеса ё лайло бачо чистона биёе коди телефони ман чанда чистона биёе калити парк даст кия бачо чистона биёе таваққи оши ман чанд биринҷ дора бачо чистона биёе таваққи оши ман чанд биринҷ дора бачо чистона биёе духтаро гундошка мекунад ё памада чистона биёе таманно айфаридун чанд сол калона бачо чистона биёе духтарда гул метиҳад ё пул